Ассалому алейкум духтарако. Ҳама каса созен хубем бозори Корвон даем даҳум дарвоза шашум магазин грандиозни аксия кардагиян дар шуба ва норкаҳои оригинали ки качествоаш беҳад зура ё оригинали якумсор чай духтарако. Аксияҳай ватсап надорам, фақат тел дорам, рақамошро мондам. Успед кунед духтаро, ман аввалин шуда худам да харидор кардам, баро ки и хеле нарх боварӣ дорам, дар ягон ҷо намеёвен. 3000 сомонро бинед духтарако. Иқа хушрӯай вибр бисёрай 2000 сомон кадагиян духтаро. 3000 3500 баъзеаш дар инҷа 3500 сомонай. ҳозир аксия қати духтаракои хушрӯйма 2000 сомон кадагия. Ина духтаро и қади кӯтоша духтаро 2500 сомон буд. И мина танаима будаги 1600 сомон шудагия духтаро. нигоҳ кунед, инам инҷа шубо фақат 1600 сомон. Инам ё болара диден духтарако, качествоаш бомбай духтаро, гарантия духтарако 1900 2000 будаге 1300 сомон кадаге. рақамҳои савдогар прамои звонокай кор мекуна. даромада заказ кунед духтарои хушрӯйма 2000 сомон 1600 сомон 1300 сомон духтарако. успед кунем борошо наличи ҳаст духтаро. и хеле аксия дар ягон ҷо набуд ва намешавад. ватсап надоран, тел доран, фақат звонок прамои доран. метонен даромада заказ кунен ё ин ки биёен ай наздик дида харидорӣ кунед.